салом бинандагони Хабар ТГ, ман Абиҷои Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Ба иттилои дафтари матбуоти роҳбари давлат Эмомалӣ Раҳмонро сокинони ноҳияи гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Сафари раиси ҷумҳур ба ноҳияи Рӯдакӣ аз тамошои намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ оғоз ёфта, сипас бо иштироки сарвари давлат бинои ду мактаби замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. Ба иттилои китоботи президент Эмомалӣ Раҳмон, муассисаи таҳсилотии миёнаи умумии рақами 182-ро, ки дар деҳаи ҷӯйбодоми деҳотии чортепаи ноҳияи бунёд гардидааст, иттитоф намуд. Мактаб аз 3 ошхона иборат буда, барои 1280 ҷойи нишаст дар 2 баст бунёд гардидааст. муассисаи таълимӣ аз 28 синфхонаи барҳаво, аз ҷумла 4 кабинети фаннӣ, химия, физика, математика, биология, 4 синфхонаи таълими меҳнат дар аҳолидагӣ барои писарон ва духтарон, 2 синфхонаи компютерӣ, китобхона бо 2 утоқи алоҳидаи китобхонӣ ва 18 ҳуҷраи ёрирасон иборат мебошад. гуфта мешавад, ки мақсади таъмини гармӣ дар фасли сармо тамоми синфхонаҳо, роҳраву, ҳуҷраҳои ёрирасон ва утоқҳои кории муассиса бо шабақаи мутамарказии гармдиҳӣ муҷаззаз мебошад. ҳамзамон раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар деҳаи Оли Сомони деҳоти Зайнабобод муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 85-ро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд, ки муассисаи мазкур бо дар назардошти талаботи муосири сохтмони бунёдшуда дорои 640 ҷойи нишаст дар 2 баст мебошад. маврид ба зикр аст, ки муассисаи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватани Абдуҷаббор Қурбонов давоми 1 сол бо тарҳи зебову замонавӣ бунёд шуда, аз 3 ошхона иборат мебошад. муассисаи таълимӣ дар як қисми замониҳои муассисаи таҳсилотии миёнаи умумии рақами 85, ки соли 1983 сохта шуда буд, бунёд гардидааст. тавре ба роҳбари давлат Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд. ин мактаби шакли нав бо мақсади дар сатҳи баланд ба роҳ мондани таҳсилот. 13 синфхона, аз ҷумла синфхонаҳои забони русӣ, англисӣ, забон ва адабиёт тоҷик, физика, биология, математика, химия ва технологияи иттилоотӣ бо таҷҳизоти зарурии таълим муҷаҳҳаз гардонида шудааст. зимни боздид Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, иқдоми созандаи соҳибкори маҳаллиро шоёни таҳсин хонданд ва маълумоти масъулин марҳилаи дуюми сохтмони муассисаи таҳсилотии миёнаи умумии рақами 85 дар ноҳияи Рӯдакӣ дар ояндаи наздик шурӯъ мешавад. тибқи лоиҳа, дар иншооти бунёдшаванда маҷлисгоҳ, толори варзишӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон ба истифода дода хоҳанд шуд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. тамоми қишлоқҳою ва шаҳрҳо обод шуда истодаанд. аз кадом пулҳо? ҳатман нависед дар комментария.